салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТЖ. Реал Мадрид ва Барселона 250-умин бозии худро дар бозиҳои расмӣ баргузор карданд. дар ин миён Реал 100 маротиба ғалаба карда Барселона 97 бозиро бо пирӯзӣ гузаронидааст. Ин навбат каталониҳо имкони кам кардани тафовут дар ғалабаҳо дар Эл Классикоро доштанд. дастаи шоҳона дар чанд бозии охир на чандон бозии устуворона нишон медод. Барселона ҳам дар навбати худ ба мушкилиҳои ҷиддӣ дар даста рӯбарӯ шуда буд. пеш аз бозӣ ба мо аён буд ки дарвозабони асосии мадридиҳо дар бозӣ иштирок намекунаданд. аз Барса бошад аз ҳимоятгарон танҳо сиҳат шудану ба ҳайат шомил шудани Кунде мухлисони дастаро то ҷое хурсанд кард. рафти бозӣ, натиҷаи топ бозии давр ва дигар навгониҳоро имрӯз мо дар навори худ ҳарф хоҳем зад. аз шумо чун ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад наворҳои ҷолиб омода сохтан. акнун барои чишта шарҳи моро гӯш кунед. навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. тамошои тамоми рақобатҳои варзиширо метавонед бо хизматрасониҳои шарики мо 1x боз ҳам шавқовартар кунед ва аз коэффициентҳои баланд ён истифода бурда фоида ба даст доред. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳимтар бонус то $100 бо промокоди Barsa TG. ссилкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ҳайати дастаи каталонӣ нисбат ба дигар бозиҳо каме фарқкунанда буд. тағйирот бештар дар хати ҳимоя ва немҳимоят дида мешуд. биёед бинем ки кадоме аз шифоёфтагони даста дар ҳайати асосӣ ҷой гирифтанд. дарвозабон Тер Штеген, ҳимоятгарон Балде, Гарсия, Кунде, Роберто, немҳимоятгарон Педри, Бускетс, Де Йонг, ҳамлагарон Дембеле, Левандовски ва Рафиня бозиро оғоз карданд. омадани Кунде ба ҳайат аз дақиқаҳои аввал ба Вини блоки мустаҳкаме шуд. ҳимоятгари фаронсавӣ аз худ дарак доду нагузошт нағмаҳои Винисиус аз ӯ гузарад. дар нимҳимоя бошад Де Йонг то охир муборизаро беҳтар аз манъ кардани даста шуморида ба Рафиня тӯбро равона мекард ки рафа зарбаи тобнок ба сӯи дарвозаи Лунин мефиристонд. аз канори дигари майдон Дембеле ҳам комментатори бозиро маҷбур мекард ки номи ӯро дар ҳолатҳои хавфнок барои Реал ба забон гирад. ана хатогии ветерани даста Бускетс ки аксари мухлисон аз баромаданаш норозӣ буданд ба зарари даста шуд. ӯ фаромӯш кард ки рақибро бояд аз пеш маҳкам кунӣ, на аз қафо, ва кросро роҳнамоӣ мекард. кросс як партофти олмонӣ ба Вини кард ва ба зарбаи ӯ Тер Штеген муния шуда тавонист. ана дар навбати дуюм Бензема дақиқ тӯбро вориди тури Барселона кард ва саломи худро ба Левандовски равон кард. аз дақиқаҳои даҳум сар карда идораи тӯб ба дасти Реал афтид ва Барселона бештар зери фишор қарор мегирифт. ба назар чунин мерасид ки гӯё Реал 22 нафара бозӣ мекард. дақиқаи 25 имкони беҳтарин барои ҳамлагари полшагии каталониҳо ба бор омад, вале аз масофаи наздик натавонист голро ба самар расонад. боз ду ҳолати дигар барои Рафиня ва Дембеле даст дода буд, вале бахт ба онҳо ҳам каме баландӣ накард. дар дақиқаи 35 Менди аз байни 8 футболбози Барса паси озод ба Валверде кард ки ӯ аз ҳунару маҳорати аз устодаш Модрич ёд гирифта ба кор бурду зарбаи обдураш ба гол табдил ёфт. 2-0 Барса боз дар ҳисоби бозӣ ақиб монд. баъд аз аксурҳуҷуми фаври Де Йонг дар охири ҳамла зарбаи мустаҳкам зад, вале Лунин аз ҷояш наҷумида онро бартараф кард. бозингарони Реал гӯё аз ҳар қадами баъдии Барселона хабардор буданду ба даста имкони нафаскашӣ намедоданд. қисми аввали дидор бо ҳисоби 2-0 ба поён расид. дар умум агар қисми якумро натиҷагирӣ кунем, мушкилии асосӣ дар канорҳои хати ҳимоя дида мешуд. ҳар ду голе ки зада шуд маҳз аз заиф будани канори рости ҳимоя, ҷое ки Роберто ҳунарнамоӣ мекунад, вобастагӣ дошт. Реал аз ҳамон мавқеи заифи Барса истифода бурда вазифаи дар пешгузоштаашро амалӣ кард. дар қисмати дуюм мухлисони Барселона интизори онро доштанд ки хатогиҳо то ҷое ислоҳ мешавад ва бозингарон бо рӯҳияи тоза ба майдон мебароянд. дар дақиқаи 52 боз Бензема маротибаи дуюм дарвозаи Тер Штегенро рахна кард, вале баъдан довар голро бо сабаби офсайдро ба қайд гирифтан бекор кард. дар дақиқаи 60 якбора се тағйирот дар ҳайати Барселона ба вуқӯъ омад, вале Реал ин имкониятро барои дақиқаҳои охири бозӣ монд. ҳолатҳое ки барои Барса даст медод, Дембеле ба худ боварии зиёд пайдо карда пас ба дигар ҳамдастояш намедод ва оқибат худ ҳам ноком мешуд. ӯро бо Фати дар дақиқаи 73 иваз карданд. ҳама умеду армон ба қавле мурда буд ки Фати Макор боз бо гузариши зебояш аз Валверде паси зебо ба Торрес кард ки бо як расиш ферран ҳисобро 2-1 кард. 5 дақиқаи охири бозӣ боз интригаро ба бозӣ баргардонид. Гарсия дар дақиқаҳои охири дидор ба антигерои даста табдил ёфт. ӯ муқобили Родриго қоидавайронкунӣ кард ки довар баъди тафтиши вар зарбаи 11 метра таъин кард. ҳарчанд Тер Штеген наздик ба баргардонидани зарбаи Родриго буд, вале муваффақ нашуд ӯ ҳисоб 3-1 ба фоидаи дастаи шоҳона гардид. Барселона дар Ла Лига аввалин шикасти худро ба қайд гирифт. ин имкон дод ки Реал Мадрид ба садри ҷадвали чемпионати Испания барояд. ҳамин тавр аввалин Эл Классико дар мавсими ҷорӣ ба фоидаи Реал ба анҷом расид. хатогии хаби
дар ин бозӣ дар он буд ки бояд ҳайатро ба таври дигар интихоб мекард. аз дақиқаҳои аввал баромадани Рафиня ин ба фоидаи кор намешуд. бояд Дембеле дар мавқеи худ бозӣ мекарду Рафиня дар қисмати дуюм вақте ки ҳимоятгарони Реал қувваи зиёд сарф мекарданд ба майдон мебаромад. ҳамчунин Бускетс ки дар бозӣ бо Интер иштибоҳи нобахшиданӣ карда буд набояд имрӯз ба бозӣ мебаромад. Кесе ва Де Йонг дар он мавқеъ хубтар истодагарӣ ба ҳамлаҳои тези Реал мекарданд. хай дигар чӣ ҳам гуфтан мумкин. фикри худро оиди ин бозӣ дар комментария нависед. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ тансият бимонед дӯстон. хайр.